ассалому алайкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои Муҳоҷир, шаҳри Москав. тӯи чанд дақиқаи ман Матлуба Салимзода бо хабарҳои ҷадид бо шумоям азизон. Тоҷикистон аз воксинаи Астра-Зенека даст намекашад, хабар дод Самандар Ализода, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи аҳолии Тоҷикистон дар рафти нишасти матбуотӣ. имрӯз дар Душанбе нишасти матбуотӣ баргузор гардид, ки дар он масоили эмкунии шаҳрвандони Тоҷикистон аз коронавирус баррасӣ шуд. овозаҳои дар баъзе ҳолатҳо зараровар будаи ин воксинаро на танҳо намояндаи вазорати тандурустӣ, инчунин намояндаи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ Виктор Аксайский ва намояндаи ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон Макаби рад намуданд. ЮНИСЕФ танҳо он воксинаҳоро харидорӣ мекунад, ки ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ тавсия дода ва он сертификат дошта бошад, хабар дод ҷаноби Макаби. ҳоло мо ба эмкунии қишри осебпазири ҷумҳурӣ тайёрӣ дида истодаем ва рӯзҳои наздик ба воксиназанӣ сар мекунем, илова намуд Ализода. ҳамчунин ҳукумати Тоҷикистон воксинаи ширкатҳои дигарро низ омӯхта истодаасту роҳҳои овардани онро баррасӣ дорад. ёдовар мешавем, ки чанде пеш тибқи лоиҳаи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон воксинаи Астра-Зенека омада буд. ҳамзамон овозаҳое пайдо шуданд, ки гӯё давлатҳои Аврупо аз истифодаи ин воксина даст мекашанд. дар соли 2020 аз Русия ба хориҷа 40,1 миллиард доллар интиқол дода шудааст, ки барои бозори интиқол ин ҳаҷми ҳадди аққал дар 4 соли охир аст. коршиносон инро ба камшавии вуруди муҳоҷирони корӣ ба Русия марбут донистанд. коммерсант бо истинод ба маълумоти Бонки Марказӣ навиштааст, ки дар муқоиса бо соли 2019 ҳаҷми интиқоли пулӣ 3,8% коҳиш ёфтааст. тавре ки нашрия қайд кардааст, бозори интиқолҳои назди марзӣ соли дуюм аст, ки пас аз ворид шудани 4 миллиард доллар дар соли 2018 рост меояд. камтар аз ҳама дар соли 2020 онҳо аз Русия ба хориҷа дар моҳҳои апрел-июн, вақте ки маҳдудиятҳо вобаста ба пандемияи коронавирус оғоз шуд, 8,7 миллиард доллар дар 3 моҳаи боқимонда ҳаҷми интиқолҳо 10,8 миллиард долларро ташкил дод. ҳаҷми интиқолҳо ба кишварҳои Осиёи марказӣ 14,4% коҳиш ёфта 11 миллиард долларро ташкил додааст. ба се кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил аз рӯи шумораи интиқолҳо шомиланд: Узбекистон 4,4 миллиард доллар, Тоҷикистон 1,7 миллиард доллар, Қирғизистон 1,7 миллиард доллар. бисту якуми март дар пойтахти Тоҷикистон маросими ифтитоҳи барномаи Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил 2021 баргузор мешавад. мақоми пойтахт бо қарори шӯрои сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳр дода шуд. маросими расмии ифтитоҳи барномаи Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳод ба таҷлили Наврӯз, ки яке аз ҷашнҳои асосии миллӣ мебошад, пешбинӣ шудааст. ҷашн дар театри давлатии Академияи опера ва балети Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ баргузор мешавад. сардори шаҳр шаҳодатнома дар бораи мақоми пойтахти фарҳангиро мегирад. шаҳодатномаро Анатолий Иксанов, директори иҷроия, тақдим мекунад. барои ширкат дар маросими муаррифии барномаҳо даҳҳо сарояндаҳо ба Душанбе меоянд. гурӯҳи фолклории Русия, духтарони Воронеж, овозхони Беларус Елена Надолская, овозхонҳои узбек Акбар Ота Муҳаммедов ва Ширин Маматова. президенти Русия Владимир Путин қонунеро дар бораи қатъи хизматрасонии алоқаи мобилӣ, ки маҳбусон дар зиндонҳо истифода мебаранд, имзо кард. ин санад дар портали расмии иттилооти ҳуқуқӣ нашр шудааст. тибқи ин қонун аз ширкатҳои алоқаҳои мобилӣ талаб карда мешавад, ки хидматрасониҳоро тавассути рақамҳое, ки маҳкумшудагон дар маҳбасҳо, гумонбаршудагон, айбдоршавандагон ва маҳкумшудагон дар СИЗО ва муассисаҳои ислоҳӣ истифода мебаранд, қатъ кунанд. қатъи алоқа дар асоси қарори хаттии роҳбар, муовини сардори хадамоти федералии иҷрои ҷазо ё роҳбари мақомоти ҳудуди хадамоти федералии иҷрои ҷазо сурат мегирад.
дар як тавзеҳи шарҳи қаблан нашр шуда ишора шуда буд ки дар соли 2018 дар муассисаҳои низоми ислоҳии ҷазо беш аз 56 000 дастгоҳҳои коммуникатсионӣ мусодира карда шуданд. сарфи назар аз манъи мавҷудаи истифодаи телефонҳои мобилӣ барои маҳбусон беш аз 5000 нафар барои кӯшиши интиқоли телефонҳо боздошт шуданд. муаллифони ташаббус қайд карданд ки телефонҳои мобилӣ дар маҳбасҳо аксар вақт барои қаллобӣ, фишор овардан ба шоҳидон ва ҳамоҳангсозии амалҳои аъзои гурӯҳҳои мутташаккили ҷиноятӣ ки дар озодӣ мебошанд истифода мешаванд. муовини суғди ҷумҳурии Тоҷикистон Анвар Ёқубӣ бо муовини аввали сарвазири Доғистон Ботир Эмиев мулоқот намуд ки дар рафти он ҳамкориҳои дуҷониба баррасӣ карда шуданд. ҳангоми суҳбат қайд карда шуд ки гардиши савдои байни Доғистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 беш аз $173,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил додааст. Ботир Эмиев ба рушди робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва гуманитарии Доғистон ва Тоҷикистон баҳои баланд дод. вай қайд кард ки гардиши савдо байни Доғистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 беш аз $173,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дод ва то имрӯз танҳо бо содироти биринҷ муаррифӣ мешавад. мо омодаем пешниҳоди гӯшти парранда, нӯшокиҳои спиртдор, пойафзол, афзоиши содироти биринҷ, инчунин масолеҳ барои сохтани гармхонаҳоро пешниҳод кунем. мо корхонаҳое дорем ки аллакай дар ин самт фаъолият доранд ва қобилияти ворид шудан ба бозори Тоҷикистонро доранд, таъкид кард Эмиев. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои Муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар сомонаву расонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳативу хонаводии шумо орзуи ҳамешагии мост. шунавандагони азиз,